дар шаҳри Хуҷанд кастинг барои интихоби ҳунармандон яъне актёрон 3 рӯз давом кард. Шумораи хоҳишмандоне ки мехоҳанд дар филмҳо нақш офаранду чеҳраи шинохтаи синамо гарданд хеле зиёд буд. Кастинг дар бинои Нуртекс доир гардида, иштирокчиёне ки қаблан номнавис шуда буданд бо навбат дар назди намояндагони сухтсинамо ҳунару маҳорати худро намоиш доданд ки ҳар яке ба худ хос симо, маҳорат, шавқ ва нутқ дошт. тавре ки Муҳиддини Музаффар, директори муассисаи давлатии сухтсинамо, зимни суҳбат иброз дошт, соли ҷорӣ онҳо мехоҳанд 2 лоиҳаро дар самти синамо амалӣ созанд. Яке филми ҳунарии ҳаҷвӣ бо номи Саргузашти Алишер ва дигаре филми драмавӣ бо номи Роҳнамо аст. Саргузашти Алишер ба қалами Маҳкамбой Маътаф тааллуқ дошта, Бахтиёр Каримов сценарийнависи Роҳнамо мебошад. Барои интихоби актёрон чеҳраҳои нав кастинги имрӯза доир мегардад. Беш аз ҳама иштироки кӯдакон зиёд аст ва ин боиси хушнудист, мегӯяд Муҳиддини Музаффар. дар кастинги 3 рӯза аз тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд хоҳишмандон иштирок карданд ки синну соли онҳо гуногун буд, аз 7 сола то 6 сола. Ҳусниддин Латипов аз шаҳри Кони Бодом дар синфи 10 таҳсил мекунад. Шавқу хоҳиши беандоза ба кино ӯро имрӯз ба кастинг овардааст. من کسب اکتیاری به نهایت دوست می‌دارم. از خودی این کسب رو دوست داشته بودم تا حاضر آینده همچنین می‌شود. می‌خواهم در آینده اکتوری مشهور و معلوم شوم. масъулини кастинг иброз медоранд ки дар 3 рӯзи кастинг наздик 300 нафар иштирок карданд. Темур Султонов, коргардони сухтсинамо, қайд мекунад ки дар вилояти мо кӯдакони бо истеъдод бисёранд ки онҳоро бояд дастгирӣ ва истеъдодашонро дар олами синамо муаррифӣ кард. кастинг ҳанӯз барои интихоби актёрон ба анҷом нарасидааст. Акнун рӯзҳои наздик дар шаҳри Душанбе, баъдан дар Кӯлобу Данғара ва Қӯрғонтепа ин озмун гузаронида мешавад. Чун ҳунармандон интихоб шуданд, ба навор бардоштани филмҳои Саргузашти Алишер ва Роҳнамо шурӯъ хоҳад шуд. дар ҷамоати шаҳраки ҳулбуки ноҳияи восеъ ин маҳалла номи Мирзо Турсунзодаро дорад. байни дигар маҳаллаҳо калонтарин аст. солҳои 70-уми асри гузашта обод шудааст. ин ду чорроҳи байни маркази маҳалла дигар кӯчаҳои маҳалларо бо ҳамдигар пайваст мегардонад. аз ҳамон давра муддати зиёда аз 50 сол таъмир нашудааст. Бахтиёр Мирзоев ва дигар сокинони маҳалла бахшида ба 30-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз маҳаллаи ҳамсоя ибрат гирифта, баҳри зебо намудани маҳаллаашон корҳои ободониро аз таъмири ҳамин роҳи асосии маҳалла шурӯъ карданд. масофааш зиёда аз 500 метрро ташкил медиҳад. қитъаҳои роҳ ки ба таъмир ниёз доранд, қариб ки сари ҳар қадам вомехӯранд. дар таъмири роҳ соҳибкорон, сокинони маҳалла ҳама фаъолона ширкат варзиданд. сангу шағал, семент, дигар маҳсулотҳо барои таъмири роҳ бо дастгирии соҳибкорон сари вақт таъмир карда шуданд. корҳои сохтмонӣ дар таъмири роҳ муддати 1 ҳафта идома ёфт. воситаҳои нақлиёт дар ин роҳ акнун бе душворӣ рафтуомад менамоянд. дар доираи сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Рӯдаки, раиси шаҳри Панҷакенди Ислом Зиёзода оромгоҳи устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакиро зиёрат кард. зимни боздид Ислом Шафеён аз харобии атрофи оромгоҳ эрод гирифта ва масъулин дастур дод ки камбудиҳои ҷойдоштаро бартараф намоянд ва бо назардошти аз ҷониби асосзори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эълон шудани солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ барои ободонии мавзеи таърихӣ ва ҷалби бештари сайёҳон ба он аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода баранд. Салимабону Исматова соҳибкор роҳбари корхонаи хусусии 3 солии дӯзандагии Салимабонуи шаҳри Исфара мебошад. Ин соҳибкорзан соли 7 аст ки бо дӯхтани либоси ягонаи мактабӣ ва ҳам омӯзгорон машғул аст. Дар цехи дӯзандагии ӯ 30 нафар занону духтарон бо ҷойи кор ва маоши аз 700 то 1200 сомонӣ таъмин мебошанд. либоси мактабӣ бошад аз 130 то 200 сомонӣ пешбинӣ шудааст. айни замон дар шаҳри Исфара теъдоди муассисаи таълими 85 адад аст ва корхонаи дӯзандагии Салимабону фармоиши 55 мактаби шаҳри Исфараро барои дӯхтани либоси мактабӣ ба ӯҳда гирифтааст ки шумораи он 15750 ададро ташкил медиҳад. дар шаҳри Хуҷанд бошад 48 муассисаи таълимӣ амал мекунад. роҳбарони ин мактабҳо бо 9 корхонаҳои дӯзандагие ки бо дӯхтани либоси мактабӣ машғул ҳастанд шартнома доранд. Барно Пӯлотова соҳибкори инфиродӣ, роҳбари цехи дӯзандагии Банорас дар шаҳри Хуҷанд мебошад. ин соҳибкорзан дар соли 2019 дӯхтани либоси мактабии 5 дабистонҳои шаҳри Хуҷандро бо нархи аз 160 то 220 сомониро ташкил медиҳад ба ӯҳда гирифтааст. цехи дӯзандагии Банорас аз аввалинҳо шуда соли якум аст ки дӯхтани либоси мактабии варзиширо роҳандозӣ намуд.
матоъҳое ки мо кор мефармоем ин матоъҳои ватанӣ аст, камтар бо матоъҳои хориҷӣ ҳам кор мефармоем. музди маоши дӯизандаҳо аз 600 сомонӣ сар мешавад то 1500 маош мегиранд дӯизандаҳо. дар намоишгоҳи либосҳои мактабӣ 16 шаҳру навоҳии вилоят бо пешкаш кардани намунаҳои либоси мактабии хонандагон ва омӯзгорон иштирок намуданд. дар ноҳияи Ашти вилояти Суғд 74 дабистон мавҷуд аст. Нодира Мӯминҷонова роҳбари цехи дӯзандагӣ буде соли чорум аст ки либоси мактабии 20 муассисаҳои таълимии ноҳияро то оғози соли хониш омода мекунад. дар ин намоишгоҳ корхонаҳои пояафзолбарорӣ ва истеҳсолкунандагони молҳои ватанӣ аз ҷумла ширкати ноҳиди шаҳри Истаравшан низ ҳузур доштанд. ҳамаи маҳсулотҳои ин ширкат ба талабот ҷавобгӯ буде, такпӯшу лавозимотҳои кӯдакона, занонаву мардона бо нархҳои аз 4 сомонӣ то 30 сомонӣ ба фурӯш гузошта шуд. ширкати ноҳид 10 сол мешавад ки молҳои хушсифатро ба мизоҷон пешниҳод мекунад. аз ин намоишгоҳ муовини аввали раиси вилояти Суғд Хол Ҳайдар, муовини раиси вилоят Назира Ғафорӣ, директори маркази Тоҷикстандарт дар вилояти Суғд Маҳмади Давлатов ва дигар шахсони масъул дидан намуда бо сифати маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ аз ҷумла либосҳои мактабӣ, либосҳо барои кормандони соҳаҳои маорифу тандурустӣ, сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ ва пояфзолбарорӣ шинос шуданд. тибқи маълумоти раёсати маорифи вилояти Суғд соли ҷорӣ барои 266850 нафар хонанда дӯхтани либоси мактабӣ муқаррар карда шуд. сипас дар маҷлисгоҳи кохи рӯдакӣ бо иштироки нафарони масъул муовини аввали раиси вилоят машварат доир намуд. Хол Ҳайдар иброз дошт ки ҳадаф аз баргузории ин намоишгоҳ дастгирии истеҳсолкунандагони ватанӣ ва рушди соҳаи саноат мебошад. дар рафти ин машварат масъалаҳои марбут ба рушди соҳаи саноат, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли либоси мактабӣ ва дигар сару либос барои кормандони соҳаҳои гуногун ва ташкили корхонаҳои дӯзандагӣ мавриди муҳокима қарор гирифт.